ҷони бародар, хизмати мардум намову иллати мардум макун. хизматашро гар намудӣ, миннати мардум макун. дӯст агар аз ҳарфи ҳақ ранҷад, паноҳаш бар худо. айби ҳар кас рӯ ба рӯ гӯ, ғайбати мардум макун. орзуи марди нодон молу сарват будааст. ними нон будаст ғанимат, ғорати мардум макун. давлати инсон на мол аст, балки ёрони асил. гар тавонӣ ташвиқаш кун, ғафлати мардум макун. худ ҷавонмардист ба як чашм дидани шоҳу гадо. бо ҳама ҳамдард бошу, қисмати мардум макун. аз дили халқ нозуктар набудаст ҳеҷ чиз. дӯстдораш гар набошӣ, лаънати мардум макун.